хадамоти гумруки Тоҷикистон хабар дод ки Шаҳбоз Раҷабзода, раиси ҳамакнун собиқи терминали рақами 1 душанбе баъд аз ҷаласаи рӯзи 10 май дар ҳузури президент аз кор озод шудааст. Масъулини дафтари матбуоти хадамоти гумрук рӯзи 13 май дар суҳбат ба радиои Озодӣ гуфтанд, Шаҳбоз Раҷабзода аз сафи ин мақомот дақиқан пас аз интихоби президент Эмомалии Раҳмон ронда шуд ва ҳоло дар ин мақом кор намекунад. рӯзи 10 май дар мулоқот бо намояндагони соҳаҳои бонку молия ва гумруку андоз президенти Тоҷикистон Эмомалии Раҳмон Шаҳбоз Раҷабзода корманди баландпояи хадамоти гумрукро таҳти истинтоқи шадид қарор дод ва ҷараёни пурсуҷӯ аз тариқи телевизиони давлатӣ аз тариқи телевизиони Тоҷикистон намоиш дода шуд. Шаҳбоз Раҷабзода писари Музаффар Раҷабзода сардухтури маркази бемориҳои дил дар беморхонаи қарияи боло аст. худи Музаффар Раҷабзода субҳи 13 май дар суҳбат бо хабарнигорони радиои Озодӣ ҳозир нашуд суҳбат кунад ва танҳо гуфт ки ҳар кас барои кори худаш посух мегӯяд. дар байни ҳамагӣ 1 солу 8 моҳ Шаҳбоз Раҷабзода ки худи президент дар ин мулоқот таъкид кард, тавонистааст бо истифода аз мансаби сардори терминали рақами 1 душанбе соҳиби на фақат 3 хона ва чандин мошин, балки аз рутбаи лейтенанти оддӣ то ба рутбаи подполковникӣ расида, ҳамчунин ба таъкиди раиси ҷумҳур дар 1 солу 8 моҳ 16 маротиба ба хориҷи кишвар сафар кардааст. ҳоло он чи дар шабакаҳои иҷтимоӣ мавриди баҳси корбарон қарор гирифтааст, ин аст ки Шаҳбоз Раҷабзода ҷазо нагирифт ва ба хотири ҷавон будан аз кор осонакак ронда шуд.